ба шумо мисоле меорам, инро яке аз шейхҳо нақл кард. Як инсоне буд, ки намозҳояшро пурра намехонд. Як рӯзе тавба кард ва ба масҷид ба намози фаҷр, яъне бомдод омад. фикр мекунам намози бомдодии пагоҳиро ягонтае аз шумо яктарафа намекунед. ваъда медиҳед? ҳозир шумо иншааллоҳ мегӯед. ва медонед, ки калимаи иншааллоҳ ду-се маъно дорад. Шахс мерапурсад, агар ба наза меояд, мегӯяд иншааллоҳ. Лек агар наояд, мегӯяд ман бале нагуфтам, иншааллоҳ гуфтам. шумо бояд бале иншааллоҳ бигӯед. Ба намози фаҷр ҳозир мешавед? На танҳо фаҷр, ба дигар намозҳо низ. Он шахс ба намози бомдод меояд ва ба саф рост меистад. Имом бошад, сураи Ал-Бақараро оғоз кард. сураи Бақараро мехонад, чунки сураи Бақара хеле дароз ва бузурге аст дар Қуръон. Он мард дар саф рост истода фикр мекунад, ки имом хеле зиёд хонда истодааст. ва ба муроҷиати тамоми имомҳои масҷиде, ки намозҳои панҷвақтаро пеш мебаранд, мерасонем, ки ба суннат риоя кунед. шумо сураи дароз хонда илҳоми намозхонии шахсоне, ки имонашон заиф аст, мегурезонед. агар шумо зебо хонда истода бошед, микрофони хуб доред, атроф ҳама ором, ҳавои форам ва сураи дарозро низ мехонед, ақибудаҳоро фаромӯш накунед. онҳо шояд монда шуданд. ба ҳамин сабаб аз имомҳо даъват ба амал меорам, ки сураи кӯтоҳ бихонанд. шояд бо кӯтоҳ хондани сура илҳоми намозхонии онҳо зиёд шавад ва ҳамзамон тез хондани сура низ ҷоиз нест. ин таъқиб ба Аллоҳ аст. дар намози таровеҳ бисёре аз имомҳо ба монанди канкор сура мехонанд. барои ҳамин истеҳсолоти канкорро маън карданд. тамом, канкор нест, вуҷуд надорад. агар бошад, ҳо низ дар осторхонаҳо ҷойгиранд, барои он ки суръаташон хеле баланд буд. намози мо низ канкорнамоз аст. чӣ аста? чӣ? ин таҳқир ба Аллоҳи субҳанаҳу ва таоло аст. беҳтар он аст, ки кӯтоҳу фаҳмо бихонед, аз оне ки тезу нофаҳмо хонда Аллоҳро таҳқир мекунед. ба шумо кӣ гуфт, ки Қуръонро бояд хатм кунед? Қуръон хондан ин амали хеле бузург аст, ленки на бо суръат хондан. ҳаргиз. дар хотир гиред, ки ин муроҷиати ман ба имомҳо ҳаст, ки масҷидҳоро роҳбарӣ мекунанд. мардум мегӯянд, ки ин имом таробеҳро дар 10 дақиқа хонд ва дар он шумо чиро фаҳмидед? чӣ? дар назди гӯшатон танҳо овози занбур аст. дуо мекунем Аллоҳ моро дар паноҳаш нигоҳ дорад. хоб, ин мард ба намоз омад, шунид, ки сураи Бақараро мехонанд ва баъди намоз шахси дар бараш бударо пурсид, ин кадом сура буд? он шахс дар ҷавоб гуфт, ки ин сураи Бақара аст, яъне маънояш гов. ин сура хеле сураи дарози Қуръон аст. қарор кард, ки дафъаи оянда пеш аз оне ки намозро оғоз кунад, мепурсад, ки кадом сура аст. чунки сураи Бақара хеле дароз аст. ва ин дафъа ба намози мағриб, яъне намози шом омад ва шунид, ки имом сураи алам тара кайфа фаъала раббука би асҳабил фил мехонад. ва пеш аз намозро оғоз кардан, шахси дар бараш бударо пурсид, ки ин кадом сура аст. ӯ гуфт, ин сураи фил аст. фикр кард, ки агар сураи Бақара ин қадар дароз буд, сураи фил бошад боз ҳам дарозтар аст ва қарор кард, ки равад. бародарон ва хоҳарони гиромӣ, ин аз заиф будани имон аст. баъзе менталитетҳо, ҳарчанд он шахс гуфт, ки ин сураи кӯтоҳ аст, ман инро бо бисёр сабабҳо мегӯям ва шояд аз ин ба мо фоидае бошад.